Салом алейкум ашари левакан, сарбани пешина мардими шариф Зодиксон. Дисемирда видео барои тарафдорои фарзанди Каромат Шарипов дар рӯи экран дидесед. Ман ира турсуш мегум. Мегӯянд ки Исоқ Фаюб видеотаро далит кард. Мегӯянд ки Исоқ Фаюб ин одама намешиноси кияй. Мегӯянд ки Исоқ Фаюб айдур гап назан. Якмаш ягон видео далит намешавад, димаш ман медонам ин одам кияй. Хша лидер ҳисоб мекунад, но ман баном лидераш мегӯм. Агар и баном лидер бошад, Исоқ Фаюб нағз мебинад. Баном лидерора истифода бурдан. Ранги Муҳиддини Кабирӣ, Муҳаммад Иқбол, Ҳусейн Ашур, кругша истифода мебарад. Ва сеюм, Исоқ Фаюб айдур гап назадеса. Ҳамаат медонед ки 100% дар ходи ман именно аз территорияи Российской Федерации аст. Насиб бошад як 2 ҳафта пас ман онҷо мешавам. Айдури самолет видеобарошини мекунам. Исоқ Фаюб ҳеҷ вақт айта юбка гапзагӣ нест. Ранги шумо баном мухолифу, баном муҷоҳиду, баном блогер. Ай пеш хати ман гап занед, ай пеш. Айта юбка медоред, баъд видеобарошини мекунед, баъд занг мезанед. ин одам барои мара никто, як трус одам аст. Нахо! Ай сабурӣ битарсӣ, нахо! Аз номи мардими тоҷик гап задагӣ аст. Ки ман бояд бугӯрам ҳақиқата гап занам. Чӣ ба намебурад гап занам ҳақиқата? Чӣ ба? Ай пеш хати ман гап занед, ай пеш. Айта юбка не ранги Муҳиддини Кабирӣ. Ай пеш хати ман гап занед. Ман тари лидера бо мегӯм. Кругша истифода мебарам. Ва фикр шумо мара фаҳмидед. Ҳама одамое ки занг мезанед, тарафдориш мекунед, одами хуба. Як трус одам ай, трус. Номаш Трусбек. Беномус одам. Ай пеш хати ман гап занед, ай пеш. Не ки ба телефон, не ки через YouTube.